Суба хайр дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имсаҳар ман хамир кардам, ҷа хамири кулча. Як галан нон дорем, некем имрӯз хостам ки амин кулча кунам, орзуқ кунам. Хеле шуд ки ҳама хел гӯем ҳамсояҳода кулча тақсим накардам. Ман пешвақт тез мекардам. Неки ҳозир аз сабаби ки Салмон ҳаста ягон чипази магар наметавонам бироварда додан. Барои ки хонада ҳеҷ кас нест, Салмон тоқа монда намехоҳам хонада худаша тоқа. Барои ҳамин имрӯз гуфтам ки то обеда тайёр кунам ва шавҳарам биён, баъд тақсим кунам, очам шонда я бурам амаким шонда. Ана мехал дӯстони азиз, имрӯз ҳаво хела нағз ва мехоҳам пирог тайёр кардан. Барои ҳамин ҳозир соат 11 шудааст. Мехоҳам аввал амоно пирогка вай кунам, ё ки вай кунам хамир расад зувола гираму баъд пирогка тайёр кунам. Соат 11 шудааст. ана мехал дӯстони азиз, дигар ягон кор нест. ҳама корро карда шудам. Намехоҳам ягон кор кардан, барои он ки беҳад ҳамин намедонам ин касали кай вай мешуда бошад. Шавҳарам касал, ман ҳам хеле бошудастам. Имсаҳар бинам ки сиёвуш бо силфи деста чанд бор. Ҳами хел намехоҳам ҳами кӯдако силфа шаванд, касал шаванд. Бовар кунед, дигар қувват намемонад. дӯстони азиз, камтар хостам суҳбат кардам. дӯстони азиз, бовар кунед, раҳмати калон ки шумо ҳастен. ҳар рӯз ҳам хел ман хурсанд ҳастам. ҳар рӯз ҳамин сообщениҳои шумо мехонам, комментариҳои шумо мехонам, дастгириҳои шумо мебинам. ҳам хел хурсанд мешавам ки дӯстони азиз, бовар кунед, ҳамин рӯзаш нест ки дар WhatsApp ё ки Instagram як кас ҳамин нанависад. ҳатман як рӯз як кас, ду кас, се кас ҳам хел менависанд, мепурсанд, ҳеч не ҳам хел мепурсанд ки апа Нилуфар чӣ хел шумо, бачаҳотон чӣ хел, ба чӣ кору бор гуфта менависен. Масалан чӣ хел гӯм танбалӣ накарда гӯем, рақамҳои телефономро нависта, масалан WhatsAppда нависта ё ки Instagramда нависта ҳам хел мепурсен. Одам беҳад дилаш гарм мешавад, беҳад одам хурсанд мешавад ки масалан ман намедонам, намешиносам одамое ки менависанд, пурсупос мекунад. Не ки одам ҳама хел хурсанд мешавад ки бовар кунед дӯстони азиз, ман намедонам чӣ гапҳо гӯм ки то ки шумо фаҳмед ки чӣ қадар ман хурсанд мешавам вақте ки шумо мепурсен, менависен, дастгирӣ мекунед. беҳад ман хурсанд мешавам дӯстони азиз, раҳмати калон ки шумо ҳастен. дӯстони азиз, ман якта пироги бисквитни тайёр кардам. назди духовкада мемонем шуд. ҳичи наандохтам шуд дӯстони азиз, ягон мағз, мавиз ҳичи наандохтам шуд. фақат ки ҳамин 6 дона тухм, як қутича сметана, як стакан шакар, руған, ҳамхел орду разрихлити тамом. ва ман хеле крем дорум. мехоҳам ҳамин крема болошда баъд моле мебинем кани чӣ хел мешавад. креми сухой. инҷо дар зуволаҳоя гирифтам, ҳамхел кулчашаҳои майдача кардам. ҳозир пирог шавад, баъд навбати кулчаҳо мешавад. мехоҳам ҳозир мана хамири орзуқ ҳаста инҷода. ҳамина низ вай кунам, тинук кунаму жарид кунем, бинем кани чӣ хел мешавад. Салмон аллакай хорафта хестай. дӯстони азиз, мана як гала кулча тайёр кардам. кулчаҳои хеле майдача ҳастанд, чӣ хеле ки мебинед. ҳоли орзуқ тайёр нашуда, орзуқ тайёр шавад, баъд як буро ҳамаша тақсим мекунем. ва пирогга напурсен ака дӯстони азиз, маззаш аҷоиб буд, ба мазза шудагӣ аст, не ки вообще чӣ хеле ки мебинем падём надодай. падём дода буд, баланд шуда буд. мана ҳамиқа не ки ай духовка гирифтумша, мана то ҳозира мана мехештаг. хай вай чӣ мегӯям, маззаш ба мазза ҳастай, маззаш ки ба мазза ҳастай, барои ҳамин мехӯремша. ана мехӯрам. тамом ҳама нонҳои пухтам, чӣ хеле ки гуфтам, фақат вай мондагӣ ҳастай.
орзуқой пазем камтар дертар мешад орзуқо ози обед кунем барои он ки соат душ дестай барои ми обед кунем ва баъд орзуқой мепазаму бегоҳ тақсим мекунам ҳамаи ин кулчаҳоя. Дӯстони азиз, овозаи ман полностью уже гирифтия. Ман инҷа орзуқое тайёр кардам ва шудан ана хеле пушисти шудан гӯем, хеле сахт нею, хеле се равғани хушрӯшон кардам ки то ки шавад. Инҷа дар ноное пакетда гирифтаистам ва амаким дарои кунам. Ана мехал дӯстони азиз пакетда гирифтам то ки пагҳо бурда метием ҳамада. Анам хел беҳад хунук ва трезак шуда монда будам. Худам намефаҳмам ки ай куҷо хунуки кӯдако омадан. Чӣ хеле ки мебинед хона оромия барои ки планшет дастшон дар. Яке аз тамошобинон гуфтанд ки барои чи апай Нилуфар планшет метиҳанд кӯдакотонда чашмашон дар мекунанд. Ҳамин агар ки мумкин ки дар як рӯз 1 соат бисёр ман планшет метиҳам шуда ва ҳар рӯз ман наметиҳам. Мешавад ки масалан як рӯз метиҳам, як рӯз наметиҳам, ё ки 2 рӯз 3 рӯз наметиҳам, бо ягон вақт метиҳам. Ҳар рӯз гӯем масалан соатош кати шина не хел нестай. Умуман гӯем Сиёвуши Нилуфар телефон, планшет хеле чизода намечаспанд. Кай он вақте ки масалан телефон кати ман гап задана сар кунам агар баъд ҳо мекунад ки планшетте гуфта атак ихе гӯӣ ки масалан бина нусраза гӯянд те не телефон планшет ҳамашон болои шкафта меистад ва худошон намегиранд хевай намекунанд гӯӣ. Ана мехел ман хезм авқот монум гарм шавад кӯдакода тиём баъд тамом рости гап беҳад ҳамахел сарум дар карда сари мондаи шудагӣ ҳастам ки агар не чӣ кор кардам гӯедам нон пухтам орзуқ пухтам хай пирог аёдум буромада пирог пухтам кӯдакода пирог надодам тамом иқад гӯи кор бисёрам накардам. Ана мехел дӯстони азиз стишок это в гости что сегодня когда он развернет мешок я жду подарочка большого когда он Сиёвуш она айсар гума аҳамият надодам. Турам инҷа иста пеша паштара иста. Очрат кати. Кани аввал апаш пад Сиёвуш. Давай. Мам? Пиша. Чего? Я приготовила стишок. Наджми дака. Я приготовила стишок. И деда в гости жду сегодня. Мама, куда? Когда? Когда он развернет мешок, я жду подарочка большого. Ему все равно. Ему все равно. Расскажу. Хуш фиксики да? И даже танец покажу. Пусть дарит мне мечту. Скорее мечту. Замой. И красоту. Хушаш мультик дай дӯстони азиз мультик рафтиса бари ҳава. Агар я азиёт кардагиста бари кани Сиёвушака. Сиёвуша почаша бинас. Сиёвуш гуд баъд бо ту мегӯӣ. Давай Сиёвуш. Соли нав. Нака гушот. Тарсондима. Кани вай хор мехонин ҳама каса Нилуфар рӯзи душанбе утренник да? Кати фатта мерем. Мекунен утренник да? Кани чхали танец мекунен инҷа да чхали танец мекунен.
معلمش هم خیلی یاد دادک ها ها معلمش هم خیلی یاد دادک باید اوترینیک دارم خیلی میکنه آسیاوش چیکار میکند اوترینیک ده سرم تاب خورد بازی میکند بازی سرم بازی میکند یا سیاوش سرم تاب خوردک خیلی گو بیا همانه دوستان عزیز همین کسی ولاغ با آخر رسانیم уже کنی بابا بافی دوستان عزیز خیر در پناه خدا باشین وای خدای منی آوازی خدا بود همش خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین خیر گو خی سیاوش خیر گو همه گوشاشو کار کرد